дар ин корзори нангу номус корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта, сохтмончиён тамоми талоши худро ба он равона намуданд ки то корҳои анҷомдодаашонро бо сифати баланд ва сари вақт иҷро намоянд. айни замон дар сохтмон 16862 нафар коргарон ва кормандони муҳандисиву техникӣ дар дувақта ва бастҳои кории шабунарӯзӣ фаъолият мекунанд. аз сифати хуби корҳои сохтмонӣ ва роҳияи баланди бунёдкорони ин иншоот аён мегардад ки дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба устувору босифат анҷом додани ҳар як амал сармашқи кори худ карданд. дар ҳар як қитъаи сохтмони иншооти мазкур корҳои сохтмонӣ бо ҷӯшу хуруш пеш рафта истодааст ки сохтмончиён ҳам бо қувваву матонати хоса корро пеш мебаранд. корҳои сохтмону васлгарӣ дар нақби сохтмонии чорум тибқи ҷадвали иҷроичи корҳо ва лоиҳаҳои пешниҳодшуда идома доранд. дар даромадгоҳи нақб ва девори ҳимоявии он аз оғози сохтмон 15331 метри кубӣ бетон хобонида шудааст. ҳаҷми умумии бетони хобонидашуда дар моҳи ҳисоботӣ 2086 метри кубиро ташкил медиҳад. корҳои заминӣ, ҳафворӣ ва арматурбандии нақби сохтмони чорум идома дошта, дар ҳаҷми 166952 метри кубӣ корҳои ҳафворӣ ва иҷро расидааст. ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ бо назардошти нақбҳои дастрасӣ 213282 метри кубиро ташкил медиҳад. корҳои бетонхобонӣ дар даромадгоҳ ва қисмати дохили нақб идома дорад. ҳаҷми моҳонаи бетони хобонидашуда 2916 метри кубӣ ва аз оғози сохтмон 27996 метри кубиро ташкил медиҳад. инчунин корҳои кафшергариву арматурбандӣ, бетонхобонӣ ва корҳои омодагӣ барои хобонидани бетони конструктивӣ идома дошта, сохтмончиён ҳам тамоми нерӯву тавоноии худро ба он равона намуданд ки то дар вақти муайян гашта ин корҳоро ба сомон расонанд. сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон ҳам зимни ҳар боздиди худ дар ин иншооти бузурги аср таъкид менамоянд ки ҳар як бинокори ин иншооти тақдирсоз бояд хуб эҳсос намояд ки нерӯгоҳи роғун барои садсолаҳо пешбинӣ шудааст ва сифати корҳо бояд ба ин ҳадафи воло мутобиқ бошад ва ҳамин аст ки сохтмончиёни нерӯгоҳи барқи обии роғун дар партави ҳидоятҳои роҳбарияти олии кишвар корҳои сохтмониро шабонарӯзӣ пеш бурда тамоми нерӯву тавоноии худро ба он равона сохтанд ки то орзуву омоли чандинсолаи халқи тоҷикро дар амал татбиқ намоянд. дар баромадгоҳи нақби сохтмони қабати сеюм корҳои заминӣ тибқи лоиҳа аз ҷониби ширкатҳои қудратию ватанию хориҷӣ идома дошта, дар ҳаҷми 2,455,444 метри кубӣ иҷро шуданд. корҳои мустаҳкамкунии нишебиҳо ба гузоштани анкерҳои ПНА, АЖГ, фармакунии чоҳҳои дренажӣ ва сементатсияи мустаҳкамкунанда идома дорад. сохтмони иншооти баромадгоҳи нақб идома дошта, ҳаҷми умумии бетони хобонидашуда 202,553 метри кубиро ташкил медиҳад. маврид ба зикри хос аст ки бунёду барқарорсозии ин иншооти муҳиму стратегӣ барои таъмини зиндагии сазовори наслҳои имрӯзу оянда хизмат мерасонад. он барои рушди иқтисодиёт ва дар маҷмӯъ барои пешрафти тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат заминаи мусоид фароҳам меорад. инчунин дар нақби ҳавокаши АТ2 низ кор аз ҷониби сохтмончиёни ватанӣ бо ҷӯшу хуруш идома дошта, дар ин қитъа корҳои арматурбандӣ бо бетонхобонӣ аз ҷониби ширкати Нуроб анҷом дода мешавад ки он ҳам тибқи нақшаи пешбинӣ гардида сари вақт анҷом дода хоҳад шуд. خیلی که شما شاهد حال هستین که در نقد هواکش اتحاد فعالیت داریم، کار فعالیت داریم، کارها با صفت بلند به انجام رسانیده ایم. طبق لایحه قرار است که ما همه کارها را در یک وقت معین به انجام میرسانیم. در تونل هواکش اتحاد کارهای بتونخوابانی، ارماتوربندی با صفت بلند انجام رسانیده است که شرکت ما در این سمت با نیروی بلند با یک حس وطنداری کار و فعالیت داریم و شاهد حال هستیم که بچه‌ها همین کارگرها با یک نیروی بلند همین کارها را به انجام رسانیده ایستاده هستند. чӣ гунае ки сарвари давлат таъкид медоранд, роғун манбаи нури ҳар як хонадон, гармии қалби ҳар як фарди ватан, сарчашмаи иқболу сарбаландии мардуми тоҷик, кафолати рушди босуботи Тоҷикистон ва нуфузу обрӯи давлати соҳибихтиёри тоҷикон мебошад.
бояд тазаккур дод ки корҳои сохтмонӣ дар қисмати поёнии сарбанд бо истифода аз техникаҳои пуриқтидору мутахассисони кордон идома дошта инҷо сохтмончиён тамоми тавоноии худро ба он равона намуданд ки корҳои иҷрогардидаро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. خیلی که شما در ایستادید موافقی لایحه پیشنهاد گردیده امروز کارها در سمت ساختمان سربند پایانی و تکیهگاه پایانی سربند اساسی با سرعت ادامه یافته ایستادند. امروز علاقه در این دو قطعه کاری ما زیاده از 800,000 کub موادهای خاکی و سنگی از قبیل شغل زمین، جنس‌های کوهی، مواد گلخاک و مواد فیلترها خوابانیدیم. علاقه سربند پایانی کارو در این سمت به اتمام رسید و در ساختمان سربند تکیهگاه پایانی سربند اساسی کارو ادامه یافته ایستادند. هر یک قبط خوابانیده شده بعد تشخیص لابراتوری به قبط دیگر اجرا داده می شود و هر یک قبط زیر نظارت قطعی قرار دارد تا چی در کاری گرفته نشود به قبط دیگر اجرا داده نمی شود. همین خیلی کارهای ادامه یافته ایستادند. қобили зикр аст ки корҳои сохтмону васли таҷҳизот дар нерӯгоҳ бо риояи стандартҳои байналмилалӣ ташхиси ҳамаҷониба аз ҷониби коршиносони баландихтисосу соҳибтаҷриба ва ҷалби ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон анҷом дода шуда ва ин кор то анҷоми пурраи иншоот идома пайдо хоҳад кард. сатҳу сифат ва суръати корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун мувофиқи нақшаи пешбинишуда ҷараён дорад ва рағбату дилгармии диловарони Роғунро таваҷҷӯҳи доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон афзоиш додааст.